Салом алейкум, бародарои азиз. Чӣ хел мебинед, намиҷада мо дар хонаи апаи Гавҳар шунем. Апаи Гавҳар боша, худаш территорияи ҳами Кулобай, хонаи ҳами апаи Гавҳар даем. Хоҳиш мекунам, ҳами видеора то охира тамошо кунем, бародаро. Ози ҳамаша ман шумо да мефаҳмонам. Ана, бародаро, медонам, ки мара даи диден, бисёриёт ҳайрон шиден, медонам ин чиза. Ана, ози ман мегӯм, ки барои чӣ ма даи шитагим, бародаро. Ана, шитани ман ҳам сабаб дора. Ина мера, чӣ хеле мебинен. Ана, апаи Гавҳар чанд сари сол шуд, ки ами бигем кӯмакш мекунад, ки як ҷо ним ҷо мерава ба кӯмаки амияи. Бародаро, ман худам 2 минути ҳамида шиштам, уже дили танг мешава. Не ки фикр ки апаи Гавҳар доимо да ҳами шиштагиай, ба ҳамин сабаб шиштам. Медонам, ки комментария да баъд мегӯянд, ки ти хел ка. Сабаби шиштани ман ҳамияе, ки мақсад хита чӣ хел ҳис мекунӣ. Дар ҳами як минути шиштам, дили танг мешава, бародаро. Хитона да ҳами кадоме боша, агар хича да ҳами ҳис кунад, дилаш танг мешава, бародаро. Ҳозир мебинем, и апа дар чӣ ҳола. Ина и хонаишон, ки зиндагӣ мекунад, бародаро, дидесен? Ина иҷа ҷое, ки зиндагӣ мекунад, инами хонашона ина, бародаро. Ана ки ҳозир медуроем, бародаро, даруни хона. Биёмед, ина, бародаро, ҳозир даруни хона медуроем, бо ба чашмотон бинед, ки чӣ ҳол дай. Биё, ина, бародаро, апаи Гавҳар ами пеш монда. Ина бози ҳамаша мефаҳмонем. Баъд апаи Гавҳар чанд сола гуфтӣ? Таваллуди 76 буда апаи Гавҳар. Ана, бигем, ки маъюби гурӯҳи як ай, бародаро. Мақсад, мо омадем. Ина, кадоми бовар намекунед, ина ҳамин ҳуҷҷате, ки инвалидаи пенсия мегӯя, ина. Ана, бародаро, баъд ногуфта намонад, ки шароитшонамни беҳад вазнина, бародаро. Дар хонаи апаш места ҳами апаи Гавҳар, дар хонаи апашай. Ҳозӣ бигем, ки худаш хонаву дари хеле надорад, дар хонаи апашай. Чанд сари сол шид, ҳами апаш, бигем, ки нигаҳу бинаш мекунад. Хоб, бародарҷоно, хоҳиш мекунам, ай ҳаматон хоҳиш мекунам, бародаро. Худтон медонед, ки ман маҷбур мешавам, вақте ҳамтари чизоро мебинам, маҷбур мешавам, ки ман ай ҳамаи шумо хоҳиш кунам. И ягон ҷои чӣ нест, ҳаматон бародарои тоҷик мен, бародарои мусулмонен. Барои ҳамин ман бе ягон чӣ ман шумо хоҳиш мекунам, бетараф набошен, ҳами апаи Гавҳара дастгирӣ кунед, барои Аллоҳ. Ана, ози апаи Гавҳар худаш бо мега, ки чӣ вазъият, ҳамаша мега. Ку, апаи Гавҳар, ҳами бародароро мегуфтӣ касалтон. Ассалому алайкум. Ман ина рагашта наметонум, ака. Чанд қашидаям, хелиам рагашта наметонум, пом кор намекунад, дастум кор намекунад, ай ҳамаи чиз мондам, ака. Рагашта наметонум, дар инамиҷа истодам. Худоро шукрона, хай, алҳамдулилло. Фарзанди падарам нигоҳубино мекуна. Як тайдарам намедора, як кас намега, ки чӣ хӯрдӣ, чӣ нахӯрдӣ, чӣ пӯшидӣ, чӣ напӯшидӣ. Ҳеҷ кас роғам намекуна, як кас роғам намекуна. Бародаро, бародарои хелае, ки ҳами апаи Гавҳар ина чӣ хеле пои худмон кӯчак дора, айхим яктае дора, и апа сетай натае дора. Акшар нестай. Мисол, и хелае, ки бигем, ки апа хитон чӣ хеле ки медонен, мумкин нестай, мисол, поша, бигем, ки боло куна, нишон бита аврата, мисол, мумкин нестай. Ба ҳамин хотир наметонем нишон тем. Ҳами се килчаак дора пош. Ана, баъд шароитшонами худмон ҳами ҷавомем, мо худмон шоҳидем, ки бовар мекунед, ҳами бигем, ки да ов руғанам бо надорад. Да ов, бигем, ки ҳами картошкаву савзӣ камтар кагиай, тамом. Ина хитон бестем, бародаро, фикр кунем, ҳам хеле авқота мехӯрем, не ки хай маҷбуранд, чӣ кор кунанд, бародаро? Дар ин хона мардинае боша, ки мисол ягон ҷой да соз кор куна, ёрдамшон куна, хай, дигар гап. Шароитшон вазмина, духовка даже нест ҳаминҷа, ки бигем, я нон бипазанд. Сковородкара хай медонем, бародаро, даам хеле ноншона мепазад, аки ягон ҷои паззанӣ ҳам нест. Просто шароита ма шумо да бифаҳмонам, ки ҳами апо дар ҳами ҳолат зиндагӣ мекунанд. Барои ҳамин, бародарҷоно, хоҳиш мекунам, кадоми чанд қадаре метонен, ай барои Аллоҳ бигирен, дастгирӣ кунен. Ҳозир мо картаи худшон ҳами апара мемонем, иншоалло. Метонем, ки кадомед, ки ай барои Худо метонед, номерош да занг биза. Ана. Биен ай пеш хабарш бигирен, бипурсен дар куҷоай. Ана пеш ай сума партофтан аввал занг бизанен ки апа ҳами карта картаи худтон ҳаст ё не. Чизе ки мефуратун бипурсен ай худаш. Хоб баъд кадоме ки маблағ бигем кӯмак карданиен аввал бипурсен ай ҳолаш. Иншоалло беҳтарин савоб меша ай ҳоли як бемор бигем хабардор меша, хубай. Бо кадоме ки метонен ай пеш биен хабар бигирен. Ана кадоме ки метонен бо дастон ягон бигем продукта мегирем, иншоалло ки беҳтарин савобай. Хоб бародаро, ана шароитшон хай полни фаҳмондум, шароитшон беҳад вазнина бародаро. И апа худаш доим укол дору бояд бикуна, ай сабабе ки надоранд сум нестай, мисол накадестан ҳами уколу чиҳошуна нагзарондестай. Шабрӯз мега ҳами зонувом дард мекуна, азоб мекашам. Ҳами бесен фикр кунем бародаро, ҳами як сӯзана дар вуҷудат бизанад чӣ хел дард мекунӣ. Не ки апа тамоми узви баданаш дармандай, и бояд лечение куна. Агар 100% созам нашава, не ки ҳами курси лечение дора, сум надора ки лечениша бигзарона. Майли хайна леченишани сум майли чизе бигем ки нестай ки бихӯра. Ба як авқоти хеле чӣ намешава ку. Барои ҳами илтимос бародарҷоно, ай барои Аллоҳ чанд қай метавонем бигирен ҳами апара кӯмак кунем. Хоб апа, касоне ки шумо да кӯмак мекуна, ёрдамтон мекуна, чӣ дуошон доданӣ? Худо соқ саломат биёян, Парвардигори Карим Раҳим Худои Таоло соқ додашон саломат биёрашон. Аллоҳ акбар. Амин. Беҳтарин дуо. Ҳами қаме гумака. Беҳтарин дуо. Ин ҳами қаме гумака. Хоб картатон дар куҷоя? Ман ҳамун картатонро чӣ кунам? Картара ба кадом номере карта? 939 19 99 38. Кадомид метонен бародаро? Душанбе Сити. Кадомид метонен ай барои Худо да ҳамин ҳам Душанбе Сити дора, ҳам дар телефоншон ҳамин гирён ай. Ҳамаи вақт метонен занг бизанен. 24 соат любое время метонен. Кадомед ай ҳолш пурсидане занг бизанен бародарҷоно, ҳамин рақами такрор кардида. Ана кадомед ки бо бигем адрес мегирем, бо миен ай пеш хабар мегирем, бо ягон чӣ харид карда, иншоалло ишам савоб ай. Дасти холӣ ҳам биёй, ҳами хабаргирӣ биё, худаш як савоби беҳтарин ай. Не ки бо харид карда биёй, бо иншоалло беҳтарин савоб ай. Мисол Худованд моро сабаб мекунаву шумо кӯмак мекунед, иншоалло мие хабар мегирем, ҳамин соҳиби як ноланон мешаванд, соҳиби як бигем духовка мешаванд, соҳиб бигем на апара бо лечение мекунанд, и апа ҳам соҳиби як ноланон мешавад, иншоалло ки савоби беҳтарин мешавад. Барои ҳамин бародарҷон ина рақама гуфтамтон, ҳам занг бизанед, ҳам Душанбе Сити ай метавонед кӯмак кунед. Ина бародарҷоно чӣ хел мебинед? Ина апара ай дарҳоми Аллоҳ бомрам. Вазмин айде ки а? Наметонам. Биё биё. Нашидестаё. Биё биё бихезем. Ай пом. Ай килик машкасти. Ай ҷа пом. Ай пом. Ай пом. Помлат кор. Бародарҷонои ҳол ҳар рӯзам хеле апа. Наметавонам. Ай поме. Баъди берунравиш дар чӣ хеле метавонед? Агар шоб мешинонемш. Ай наметонам, мехоҳам. Ира мо хостем бародарҷоно рости гап дар барем аробачаш да ина коляскаш да гуфтем бишинонем. Баъзан вақт мешавад пош дармандай, мисол ай ҳамун сабаб наметавона рафта. Хайна хитон бародаро мебинед апа дар чӣ ҳолай. Ина бародарҷоно доим шаб рӯз дар ҳамин ҳолай. Баъд холаи ин қадар мисол вазъиятш безеб, баъд шумо шаб рӯз хеле чӣ намекунад, ғам намекунад? Ғам мекунад, вале ба шоб мешинонемш. Вазмин ай. Ай поме, помлат хубе. Иншолло ку апа, иншолло ки бародаро кӯмакат мекунанд, укол дорута мекунӣ, иншолло ки дигар ҳамин хешрӯ мебаранад бе ягон азоб коляскатонда мешинен иншолло. Наметонам ака. Ина гуфтам бурам дар болои ароба бишинам, натонистам. И поотон варам кадай ку? Охирам хеле ай месӯза, фақат месӯза. Ай сӯхтаест ай намеҳозӣ. Ина бародаро бинед, баъзетон баъд комментарияда гапҳои ҳамин безеб менависонен. Фақат Худоро шукр бикунен ки Худованд шуморо ҳамин хел накарда бародаро. Ина хитон бестен фикр кунен, одамое ки дар ҳамин ҳоланд Ё бигем ки дӯстои Аллоҳанд, ёра Худоанд ҳамин хел мекунад ки ё беҳтарин шахсиятанд ки амира мау т дар Худоанд нишон метаҳад ки бинем ки шукр кунем ки ман шуморо хел накардаму шумо солимен. Не ки баъзе ку ҳамун одамое менависонад, худаш бо даже ҳамун комментарияша хато менависонад, сабаби савод надорад, комментарияша хато менависонад. Хоҳиш мекунем, гапҳои пасту баланд нанависонем, бародаро. Ина ҳола хитон ба чишмтон дидесем, бародаро. Хай, бародаро, охирон борига хоҳиш мекунам, чанд қадар метонен ҳами аппарат дастгирӣ кунен. Карташуна уна гуфтем, номери картара. Иншоалло ки, бародаро, савоби беҳтарин ай. Хоҳиш мекунам, бародарҷоно. Ай, бачаҷон, ай, ғалтидум, ғалтидум, ай, ай, пом. Хай, бародарҷоно, мо ҳам рости гап рамон дорай, бояд ки мо бо ба ноҳияи Ҳамадонӣ бигардем, бирем. Хоб, бародаро, чанд қай метонен ҳамин аппарае барои Аллоҳ бигирен, кӯмак кунен. Ҳол шахтон дидем, бародарҷоно. И ягон ҷои чиш нестае ки бигӯем ки ту дурӯғ чӣ мекунӣ. Ина дар чӣ ҳолат хитон дидесем, бародаро. Чанд қадаре метонен нами картае ки рӯи экранда мебинен, номер анами номери картаи Душанбеситиам меояд. Бигем, ира поли нигаҳбиниш дар ихтиёри ҳами апашонай. Апашон худаш, бигем ки шавҳар надорад, шавҳар надорад. Мисол, зиндагии худаш беҳад вазминай, не ки ҳамчун фарзанди падаршай ба ҳамин азобу чива худаш мегӯм ки ҷои фарзанд нест. Ба Худо қасам, мебинам, инҷа нишон дод. Охи айб мешавад ки ози ман нонша нишонтам, авқота нишонтам, просто камтар айб мешавад. Барои ҳамин ман худам ба чашмам дидам, Худованд чиза шоҳида. Мисол ки авқотша мебинӣ, ба Худо қасам, баъзе одам ҳамин авқот агар бихӯрен, чизе мегӯй, бугӯ, не ки маҷбуран ами чикор кунанд, нонани даже баъзе мебинен, намехӯрен, барои ки ё маҷбуран ҳамин чиза бихӯранд. Барои ҳамин, бародарҷоно, бо як бор хоҳиш, бигирен, ҳамёра дастгирӣ кунен, ай барои Аллоҳ фақат. Хуб, бародарҷоно, дар куҷое ҳастен, Аллоҳ ҳамата нигаҳбон бошад. Ин ҳами чанд минути видеои ма буд. Дар ҳамин минут бигем, кадоме ки хайр карден, Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон бошад. Дар дохили ватан бошен агар, Аллоҳ ҳамата умри дароз бита, умри бабаракат бита. Кадоме ки берун ай кишвар монем, фарқ надорад ки дар кадом гӯшаи дунёен, Аллоҳ ҳамата нигаҳбон бошад. Худо ба ҳамин ватан ҳамин соқ саломат баргардем, биёем ба назди падару модару зану фарзандон. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем, бародарҷонон. Аллоҳу акбар.